Hazori bozorg aст шуд, ёрон ҳазори кесо. Ғуножинои тозаи сементал. На калоноша. Калоноша 10,000 будааст. 12 гуфтаистага 10,000 кардаистай. Майдоша 9,000 я? 8,5 бозорг кесо. 8,5 9,000 бозорг кардаистай. Панҷмоҳа гуфти я? Я калонош 5 моҳ. Я майдош 2 моҳ. Исмдан аст. Ноша амо 4 моҳ 5 моҳай ғуножинай 10,000 бозор кардаистай. Мана иноша 8,5 9,000 бозор кардаистай. 12 гуфтаистага. Айда бола. Айда Сементала пародаи германский 30,000 мега нарша бе гусала. Ҳозир шир доштааст. Бе гусала фурӯхтаистанд. То 15 литра шир доштааст. Бе гусола 2 та гусола кардагиай. Хоб то 20,000 бозор нарх кардаистанд. Чи пародаи? Белоголов. Ягон то зойдаги ая? Ҳами гусолаш очобача. Чанд гуфти? 21,000 ҳардуш якҷоя 21,000. Бо буғыз иша? 7 моҳ буғыз. 7 моҳ буғыз. Шир надора? соҳиб шампия. Бозор чанд кадаистай бозор? Бозор ҳар 20. Тоқа чи ғуножина бачиша? 7,5 кадай. 15 кадаги ай. Вай Маъмур Азия. О, Маъмур Азия. Мана ҳамиго белоголовка. Худша тоқа 15 та мега савдо мешавад. Шуна ишам гови сементал. Мумкин ки ғуножина ҳам боша. Беҳад фарби ай. Иша 22,000 бозор кардаистай. 22,000 ровно. Ой гусаладор пародаи ала. Чанд зойдаи? Даим зойд. Ғуножинай? Бухача? Қой местни парода рафтагиан 12,000 ай нархаш савдо мешавам. Шириш чанд қай? Шириш 6 литр саҳар бега. Бозор чанд кад? Бозор 9800 бозор пурсидаистай. На гои гусаладор пародаи швед монанд будааст. Шириш 10 литр боло 10 литрда гаранти додаистай. Дуюм гусолаш ғуноҷин нархиша 18,000 мега бо савдо мешидааст. Бозорам ҳарчи нарх кардаистай. Аниқ нагуфт. Оз гусолаша нишон метавонад. Онаи гусолаша. Бозор чанд кадака? Накадая. Ҳозирашта конкретно нарх кардаги нест бозор. На гови гусаладор пародаи маҳаллиай сеимзойд 4-5 литр шир гусолаш ғуноҷин 10,000 мега то 8,500 бозор кардаистай. иншоалло моли хубай.
гови пародаи маҳаллӣ чорумзой гӯсолаш бупача 5-6 литр шир саҳару бега 10,000 мега боз савдо мешавад. Бозор то чанд қара кард? Бозор 9,000 9,000 бозор кардагиай. гови пародаи маҳаллӣ гӯсаладор да имзоида гӯсолаш ғуноҷин будааст. Гӯсолаш ғуноҷинай 4-5 литр саҳару бега шир. Чанд гуфтен чанд кард бозор? 7,600 бозор кардагиай. Синаш марҳамат кунед. پنجه با سودا میشه. гови гӯсаладор пародаи маҳаллӣ якумзоид 11,000 ай нархаш савдо мешава. бо буксчама ғуноҷим маба бупача будад. сути қанча bir kunda? 8 litr. Saharu bega to 8 litr shir dora. Xo'p, bozor qancha qildi? 10 ming. 10 ming, ha? To 10,000 bozor kardesta. Yakimzoid. Gusolash. Qancha? Narx video. Do'stoni aziz, baroy komediya video uzr bepursin, baroy ki talpay baday xushru xel aydur навор карда нашидест, бисёр ша ҳаракат кардестем, барои комедия узр мепурсем. гови пародаи маҳаллӣ гӯсоладор гӯсолаш ғуноҷин, а? Гӯсолаш ғуноҷин будааст. Якимзоид 9,000 ай нархаш савдо мешава. Шир дора? 5 литр шир дора. Саҳару бега. Най гӯсолаша, най худи гов. Бозор чанд кад ака? Бозор 7,500 7,500 бозор кардестай. гови гӯсаладор пародаи маҳаллӣ гов як братанай якум гӯсолаш ғуноҷин, а? Гӯсолаш буқача? Буқача будааст. Шириш чанд қай саҳаро бега? 5-6 литр. Бозор чанд кардестай? 8,000 бозор кардестай. Нақд. Говай қапошам бинед. гови гӯсаладор говҳое ки пашмоша тарошидагиянд, гов безе метофтааст неки. ирам соҳиби ози қапидагиш тарошидагӣ нест, бо нодуруст нафаҳмед дӯстони азиз. 11,500 очаву бачара кардаистанд. И чорум гӯсолашай, чорумзоид. Панҷимаш дар шикамаш 7 моҳа буғизай гов. Беш ширай. 11,500 очаву бачара ҳар душа якҷоя нарх кардаистай бозор. Савдо шидаистай ғуноҷин гӯсолача 2000 ҷои пул гиришай. Шведча. Бозор чанд кад? Накада, конкрет нарх накада оли бозор. Як 7 кардай мега. Як гаф ядкас пурсида, хеле харидори конкрети нест мега озирашта. На ғуноҷинои фарбе заказ кардаги буден, тамошобинони азиз. Ғуноҷиное ки фарбе кардагиянд 10,000 меган савдо мешава. Живоивес ҳозирашта ишка нарх кардаги нест мега. Хеле бетарозуям нарх кардеста, нарх аниқша нагуфт. Ҳар хел бозор пурсидеста. 10,000 гуфтестанд. Ами тақрибан 1000 сум поён, 800 сум поён то 1500 ай нархи гуфтагиш камтар мепурсанд. На ғуноҷинча, ғуноҷини ёш моли тоза фарби якай 4000 мега савдо мешидааст. Бозор ай 3000 то 3600 кардагиай. Ғуноҷин барои мол кардан пародашам хубай.